Ассалому алайкум дӯстон, азизони дил, подписчикои канали мо. ҳозир мо оиди як масъала суҳбат мекунем, яъне дар баробари ҳифзи саломатии худ мо инсонҳо кӯшиш мекунем ки пӯсти бадани худ, махсусан ранги рӯро доимо хуб нигоҳ дорем. Мекӯшем то пӯсти рӯй ҳама вақт некӯ бошад, ҷило диҳад, аз доғҳои ҳархела пок гардад. Яъне чинҳои рухсора, не чӣ хеле мегӯянд русихати маршина ҳамвор бошад. Пас ҳозир мо оиди ана ин масъала суҳбат мекунем. Мо аз чӣ истифода мекунем? Агар мо анами кӯкутӣ, анам хел яъне растанӣ ҳаста, манам хел растании шифоӣ. Агар ҳамин ҳар рӯз агар ҳамин 20 грамми ҳамин кӯкутиро кӯфта бо анҷири хушк бихӯрем, ранги рӯй мо ҳамвақт некӯ мегардад. Баъд дигар тавсие ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, ин яъне молидани оби лимӯ, яъне лимӯ ба ҳамаи мо маълум аст, ҳамин молидани ҳамин оби лимӯ ба доғҳоро нек пок мекунад. Чӣ хел нафъи калон дорад. Баъд як тавсияи дигар, ман ҳами шилми гелос, инҷа ҳам шилми гелос, ҳам олуболу аст. Манами агар дида бошед, ман ҳами дарахтода ҳаст. Ман ҳами чиза яъне медонам ҳами чиза шилми ҳами. Агар мо ҳамин шилми гелос ё олуболуро дар об ҳал карда ба рӯй бимолем, чеҳраро пок мегардонад. Ман дидед чӣ хел ҷиҳати хуби як ҷиҳати хуб дорад барои пок кардани рӯй. Баъд ё ки ҳамин ман ҳамин шилми гелос ё олуболуро агар ҳар рӯз 5 грамми ҳамина бо оби сард хӯрдани ҳамин ранги рӯро некӯ мегардонад. Хуб, дигар тавсие ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, ҳар рӯз аз 150 грамм то 300 грамм шири гови тозадӯшида, яъне вақте ки ҳамин шири гова меҷӯшанд, ҳар рӯз ҳам ҷӯшида баробар 150 грамм то 300 грамми ҳамин агар мо истеъмол кунем, ранги рӯро тоза мегардонад. Баъд ҳар рӯз ман ҳамин намуди дигари як гиёҳи шифоӣ, яъне табобатӣ, ман ҳамин чойкаҳак, ман ҳамин шакл дорад, ман ҳамин шаклда мо пайдо кардем. Агар ҳар рӯз ҳамин 10 грамми ҳамиро кӯфта то як ҳафта агар мо ҳамиро агар бинӯшем, ҳамин ранги рӯро сурх мекунад. Як бисёри одамое ҳаст ки ранги рӯй, яъне ранги рӯй сафеда, яъне мехоҳанд ки ранги рӯй сурх бошад. Ҳамин агар ҳар рӯз 10 грамми ҳамиро агар мо кӯфта бо оби сард то як ҳафта ин кифоя мекунад, ранги рӯро сурх мекунад. Баъд дигар амал ин ки яъне ҳамин амале ки ҳозир мо мехонем, доғ ва тирагое ки дар ҳар ҷои бадан бударо ба пуррагӣ тоза мекунад. Ин ҳам бошад, ман ҳамин тухми харбуза. Ан ҳамин тухми харбузаро мо кӯфта ба ҷойҳои яъне ҳамин тирагӣ ё доғ агар бандем, ин ба пуррагӣ нест мекунад. Мана чӣ хел мана ҷиҳатиҳои хуби шифоии ҳамин тухми харбуза. Баъд дар охир мо як тавсияи дигаре пешниҳод мекунем ки яъне бисёри нафароне ҳастанд ки барои кӯшиш мекунанд барои яъне нест кардани ҳамин ҳамвор кардани чинҳои рухсора, яъне ба русӣ маршина мегӯянд, аз ҳар чиз истифода мекунанд. Беҳтарин тавсие ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, ман ҳамин равғани бодоми, яъне равғани талхи бодом. Не ки агар ҳамина, инам дарсаз карданаш бисёр имконият дорад, яъне ҳама ҷода ҳаст. Агар ҳамин равғани талхи бодомро мо дастрас кунем, ҳаминро чӣ кор кардан дар кор? Ҳамина дар чинҳои рухсора, яъне дар куҷое ки бошад, ҳамин агар ба ҳамун чинҳо, яъне маршина агар бимоланд, онро ба пуррагӣ ҳамвор мекунад, нест мекунад. Мано бародарон, дӯстон, ҳамаи он нафароне ки ҳозир айни ҳол бо мо қарор доштед,
дар амони худованд бошед.